арманитаборҳои тоҷикистон хабари боздошти эҳтимолии 2 узви ин ҷамъиятро дар Эрон феълан тасдиқ намекунанд. хабари 39 рӯз пеш боздошт шудани ҳамсарон Нана Бадарян ва Андрей Вартанян, ки гӯё бо фаъолиятҳои мазҳабӣ машғул буданд, рӯзи 3 март аз ҷониби Оҷонсии фаъолони ҳуқуқи башар дар Теҳрон пахш шуд. дар хабар гуфта шудааст, ки ин боздошт охирҳои моҳи январи имсол сурат гирифта, феълан мушаххас нест, ки сабаби боздошт ва иттиҳоми онҳо чист, вале гӯё Вартанян дар Теҳрон дар калисое фаъолият доштааст. ин хабаргузорӣ мегӯяд гӯё ҳамсари Вартанян феълан дар зиндони занонаи Эвин нигаҳдорӣ мешавад. дар хабаргузориҳои расмии Эрон ин хабарро нашр накарданд. арманиҳо яке аз умдатарин ақалиятҳои милливу мазҳабӣ дар Эрон мебошанд, ки оинҳои худро ҳифз карданд. дар душанбе раҳбари ҷамъияти арманитаборҳои Тоҷикистон Гранд Газарян ин хабарро тасдиқ ё рад накард, вале гуфт, ки дурустии хабарро бояд аз мақомоти дахлдори Тоҷикистон суол кард. вай танҳо гуфт, ки афродеро бо чунин ном дар ҷамъияти арманитаборҳои Тоҷикистон ёд надорад. ҳанӯз мақомоти дигари Тоҷикистон ва Эрон дар ин замина изҳори назар накарданд. арманиҳо пайрави дини масеҳӣ буда дар Тоҷикистон ҳам ҷамъият доранд ва расму оинҳои худ аз ҷумла оинҳои мазҳабии худро озодона риоя мекунанд. дар Тоҷикистон ҳудуди 1000 арманитабор зиндагӣ мекунад ва ба гуфтаи Газарян онҳо дар ҳамаи соҳаҳои ин кишвар кору фаъолият доранд. ин ҷамъият соли 2009 расман дар Тоҷикистон сабти ном шудааст.